Азизони ма ва шумо, гуфтанд, касе ки агар шаб арақ менӯшад ва омада бо ҳамин ҳолат дар ҷойгаҳи хоб хоб мекунад, ҳолате ки маст аст, кана арусан лишшаётин, вай аруси шайтон аст. Чӣ гунае ки мард бо занаш муомила мекунад, то рӯз шайтонҳо ҳуҷум болои ин арақнӯш, ҳуҷум болои ин марди маст мекунанд, то рӯза ва я бачабозӣ мекунанд, онҳо роҳат мекардаянд. Бинед, одами маст аллакай дар ҳамон ҷумлаи ҳамон мардуми Италияе ки як гурӯҳ бачаҳо ҳаст, истифодашон мебаранд, ана дар ҳамон гурӯҳҳо мардуми арақнӯш қарор доштааст. Касе агар маст хоб мекунад, то рӯз аруси шайтон будааст, шайтон истифодаш мебарад. Нанг бод, бовар кун, шарм бод, ки ин қадар ин манзалате ки Худо инсона додааст. Лақад халақна линсана фи аҳсани тақвим. Худо мегӯяд, ин қадар махлуқҳои зиёд дорум, лекин аз одам да дида махлуқи беҳтар надорум, зеботар надорум. Ин мартабаро ту дар ҳолати мастӣ гум мекунӣ ва шайтон, ки душмани Худову душмани Қуръону душмани мусулмонҳост, ту ба вай зан мешавӣ, то рӯз туро истифода мебарад. Чанд қадар, чанд қадар шарм аст, чанд қадар хиҷолат аст, ки ин қадри инсонита ту аз даст медиҳӣ. Худо раҳмат кунад соҳиби тафсири Ҳусайнира. Чӣ мегӯяд? Туро Раҳмон ҳамегӯяд, ки эй муъмин, махӯр бода. Туро Раҳмон ҳамегӯяд, ки эй муъмин, махӯр бода. Туро тарсо ҳамегӯяд, ки дар сафро махӯр ҳавло. Намемонӣ зи нопокӣ, намемонӣ зи нопокӣ барои гуфтаи Раҳмон, бимонӣ шаҳду шаккарро барои гуфтаи тарсо. Ҳазрат мегӯяд, нанг бар ту бод, эй арақнӯш, ки ҳамон Парвардигоре ки холиқи туст, ҳамон Парвардигоре ки ҳама неъматҳоро барои ту муҳайё кард, ҳамон Парвардигоре ки ин қадар аъзоҳои дуруст барои ту дод, дар ҳар як аъзои ту адолат кард, ҳамон Парвардигоре ки агар хоҳад, бо зилзила тамоми дунёро нобуд мекунад, ҳамон Парвардигоре ки бо шамол метавонад дунёро нобуд кунад, ҳамон Парвардигор барои ту, банда, чӣ мегӯяд? Махӯр бода, арақ нанӯш. А тарсо чӣ мегӯяд? Тарсо мегӯяд, дар ҳолати беморӣ ширинӣ нахӯр. Ин агар шумо назди як духтур равед, агар шуморо касали қанд бароранд, мегӯяд, ки ту барои ту ширинӣ хӯрдан, гӯшти гӯсфанд хӯрдан манъ. Ҳусайн Воизи Кошифӣ, ки соҳиби тафсири Ҳусайнӣ аст, мегӯяд, нанг ба ту бод, сухани духтура мегирӣ, барои аз ин беморӣ наҷот ёфтанат аз ҳавлову аз гӯшти гӯсфанд, аз ҳама ту парҳез мекуниву сухани Парвардигорта қабул намекунӣ. Туро Раҳмон ҳамегӯяд, ки эй муъмин, махӯр бода. Вай гуфта истодааст, бодара нахӯр. Вай Парвардигор медонад, ки ин бода барои шумо зарар дорад. Ин мошинҳое ки мо шумо ҳай мекунем, инҳоро заводҳо медонад, ки кадом равған барои ин муносиб аст. Ва мову шуморо Парвардигор инженери мову шумост, медонад, кадом нӯшокӣ, кадом равған дар вуҷуди мову шумо писанд аст. Вай медонад, аз ин хотир моро манъ карда истодааст, ки нахӯр, ин заҳри қаттол аст, ин туро шарманда мекунад, вуҷуди туро дарманд мекунад, ин барои ту шифо нест, барои ту даво нест. Намемонӣ зи нопокӣ барои гуфтаи Раҳмон. Э номард, мегӯяд, э инсоне ки ту номут мусалмонию муъминист, барои гуфтаи Раҳмонут аз арақ хӯрдан боз намеистӣ. Бимонӣ шаҳду шаккарро барои гуфтаи тарсо. Барои як духтуре ки аз тура тарсон ё ин ки ҳақиқат гуфт, барои гуфтаи ӯ ҳама ҳалолкардаҳои Парвардигорро тарк кардиву барои Парвардигорат амр кард, ки бодара нахӯр, хӯрда истодаӣ. Шарманда. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи роббил оламин. Иншааллоҳ, ман این موضوع را انجام ندادم. خدا خواسته باشد جمعه های آینده باز آن آیت ها و آن احادیث هایی که در این باب هست باز به سمع شما میرسانم. یک مسئولیتی هست در ذمه ما، من به همه شما میرسانم و این حواله بر ایمانداری و مسلمانداری شما میکنم. اگر کردید خوش به حالتان، نکردید زود است که شما این دنیا را ترک میکنید. این دنیا برای شما ابدی نیست و این تنی صحتتانم و این حالتهای خوبتانم، دولتداریتانم، اینا هیچگاه پیش راه مرگ نمیگیرند. خدا گفت و الیه المصیر، یقین دان که بازگشتت به سوی من است. رو 70 سال حیات ببین، 50 سال حیات ببین، رو در اسرائیل توابت کن، لیکن مرده تو را نزد من میارن. خواهی نخواهی پیش من میایی. تو کاری کنیم که باید که ما و شما خجالت نرویم، کاری کنیم که با یک چهره سرخ، کاری کنیم با یک ایمان با حبیب خدا رو پرو شویم. پیغمبر خدا گفتند من شفاعت نمی کنم کسی را که در دنیا سخنی مرا رد کرده باشد. خدای مهربان عاقبت همه ما بندگانت را به خیر بگردان و این زهر قتالی که یکی از حرام کرده های تو در روی زمین است، خدایا برای ما چنان قوت، چنان توفیق نصیب بگردان که چه از خوردن، چه از نوشیدن، چه از فروختن، چه از یاردم کردن، خدای مهربان ما باز ایستیم و پروردگارا چنان توفیق برای ما نصیب بگردان که بهترین نعمت که ایمان است، این ایمان را گرفته وارد قبر و وارد روز قیامت گردیم. و خدایا این جمهوری ما را آباد بگردان، یک دلی و یک دیگر فهمی را حکمران این جامعه ما بگردان. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار برحمتك یا ارحم الراحمین. پیغام است میخوانیم، دعا میکنیم. روزم بسیار روزی خنک. داملای محترم اکای حاجی میرزا، سلام و درود بی پایان از شهر مسکو از نام برادر اهل اسلامی شما علی شیرجان و یک گروه تاجیک بچه هایی که مخلص دائمی شما اشور رجب علی از شهر کولاب و عبدالله از ناحیه آرجان کیزآباد، خواهش داریم که در حق ما یک کف دعای میدادید و بعدا از خداوند متعال دعا میطلبیم که دنیا و قیامت شما را خداوند آباد بگرداند. ما هم دعا میکنیم خدایا این برادرهایی که الحال نام اونها را خواندیم و از ما یک کف دعا طلب کردند، خدایا در این روز سعید این بنده های خدا با دست پور، با مرادهای حاصل شده، با تنی صحت، خدایا به خاندانشان صحت و سلامت بر بگردان و هر مرادهای نیکی که داشته باشند خدای مهربان با فضل کرم خودت برآورده بگردان. آمین یا رب العالمین. یک برادرمان با نزدیکی 100 سامان برای همین پوشش مسجد، الحمدلله که پوششم شاید تا هفته های دیگه انجام یابد، کارش رفته ایستاده است، خیر کردن. یک مادر یک قرآن آوردن. اینجا برادرها حاجی خالف و حاجی تلبیشا و حاجی تیلا که برای همین خوردن همین بچه ها که در آشخانه میخورن، همین کارگرهای مسجد، یعنی مبلغ اونها را پرداخت کردن. خدا در عمر جانشان برکات دهد که یک نفر دیگر برادرمان 30 سامانی دادن. بابای گریز از همین محله همراه همسرش از دنیا گذشتگی هستند و فرزند او برادرمانم که هم خیری پولی میکنند هم در همین محله خدمت‌های خیلی زیاد کرده ایستادند، در حق ایشان هم گفتند دعا کنید. برادر حاجی رجب علی 2 تروبه برای پایه در حق پدر گفتند دعا کنید و در حق آن کسانی که در صندوق خیریه کردند و در حق دخترچایی که طالب علم هستند دعا کنید. گفتند خدای مهربان این بنده هایی که نام اینها گرفته شد، خدایا آن مقصد، آن مرام، آن امیدهایی که در دل دارند با فضل کرمت خدای برآورده بگردان. گذشتگی هاشون خدا رحمت و مغفرت بگردان، بیماری هاشون شفای کامل نصیب بگردان و مسافرها دارن خدا صحت و سلامت به خاندان برسان. آمین یا رب. بچه‌هایی که اگر خواهش های یاردم در مسجد داشته باشند، البته Ин иморати мо кардем, хеле хароҷоти калонеро талаб мекунад, хеле хароҷоти калон аст, ки алҳамдулиллоҳ қариб мо ку 80%-ша ташкил кардем, лекин боз эҳтиёҷҳо ҳаст. Агар мабодои касоне ки агар хоҳанд, ин маҷбурӣ нест. Ин бародар, дар инҷа мо бухгалтер дорем, ки ҳоҷи Раҷабалӣ вакили маҳалла аст, дар даст ҳамин кас медиҳад, номша менависад ва дар ободони ҳамин масҷид сарфш мекунем. Иншоаллоҳ савоб мегирем. Бародаро дар берун истоданд, агар пӯшида мешид, дар зери ҳамин меистодан, хеле савоби зиёд мешуд, ки аз ин суханҳо баҳра мегирифтанд. Худо оқибати ҳамаи шуморо ба хайр кунад. Омин ё раббалоламин. Рӯзе аз рӯзҳо дар як деҳае борони сахт бориду сел омад. Хона, мол, киштзорҳои онҳоро бибурд ва шукри Худо, ки касе аз одамон зараре надиданд. Баъд аз як рӯз ҳамаи мардум ҷамъ шуданд, роҳи барқарор кардани хонаҳоро меҷустанд. Дар ҳамин ҳол як мӯйсафеди нуроние садо баланд карду гуфт: «Бо ҳашар барқарор хоҳем кард». Ин мӯйсафеди нуронӣ ба номи Аллоҳ корро оғоз кард. Вақт ҳам нисфирӯзӣ шуд. Занони деҳа хӯрокро оварданд, ҳамаро ба сӯи дастархон хонданд. Ҳама дар гирди он ҷамъ омаданд. Танҳо як кӯдак дар ҷои худ нишаста вайронаҳоро тамошо мекард. Ҳама ба сӯи ӯ садо баланд карданд: «Биё, хӯрок мехӯрем». Вале ин кӯдак сарашро хам мекард. Ҳама бо якдигар мегуфтанд: ё ӯ ношунаво аст, ё ин ки сер аст. Мӯйсафеди нуронӣ ба пеши кӯдак рафт ва гуфт: «Писарам, чаро чизе намехӯрӣ? Аз ту ҳам калонсолон кор кардам, хаста шудам, аммо ту бошӣ, аз саҳар бо мо будӣ, як қатра об ҳам нанӯшидӣ». Кӯдак бо суханони нарм гуфт: «Ман рӯзадорам». Ин суханро мӯйсафеди нуронӣ шунида, ашк аз чашмҳояш ҷорӣ шуд. Сухани кӯдак ҳамаро ба гирья овард, зеро ки аз ташвиши сел одамон моҳи мубораки Рамазонро фаромӯш карда буданд ва ин кӯдак сабаби ба хотир овардани моҳи мубораки Рамазон шуд. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад, бародарону хоҳарони азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Шабакаи Хазинаи маърифат, нашидҳои беҳтарин, қироатҳо бо садои қориҳои ширинсадо баҳри мову шумо, эй ҳамватанони азиз.